салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Чига. Бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо нишон медиҳам ки ай арӯсотон ё ягон шиносотон чӣ хел чизои хитона, яъне чизои лишнитона, сурат, видео, любой читона махфӣ нигоҳ дорен. Мақсад на сайтон даромадатона, на программа, на сурат, на видео, на музика, ягон чӣ. Барои ин чиз мо дар телефони Redmi бисёр ёрдами калон метиҳад, яъне заводскои худаш ҳамин функсияра дора. Одамое ки телефони Redmi истифода мебарен ва намехоҳем ки ягон одами бегона чизои лишни шуморо бина ва пеш ай проверка кардан шумо бояд ҳамин чизда тайёр бошен, яъне медароен ба безопасност ва дареҷа инамин функсияе ки мебинен, инамин функсия инамҷа да медроен саздад мекунен. Дале интихоб мекунен, як бори дигар дале мекунен, задад мекунен, дар инҷа пароли телефони ҳамун хитона мезанен. Дар инҷа бошад дуюм парола мезанен, яъне инҷа да ранги ду телефон мешавад. Дуюм парола мезанен, ду бор повтор окей мекунен. Агар хоҳен отпечатка мемонен, нахоҳен не. Ва чӣ хеле ки мебинен телефон как заводской настройки шид, ягон чӣ надора. Галерея медроем, ягон чӣ нестай. Контакт медроем, ягон чӣ нестай. Умуман любой ҷои телефон медроӣ, телефон ранги навай, ягон чӣ нестай. Ва шуморо на смс-тона, на сообщениётона, на занготона, умуман ягон читона ёфта наметавонад. Фақат шумо ҳамин чиза тайёр кара пешакӣ мемонен ва пеши ай проверка кардан як бор ҳамин функсияра сар метиҳем, тамом. Уже ӯ ягон чӣ кор кара наметавонад. Ва агар хоҳем ки бо обратно ҳамун телефони пештаратон пайдо шавад, инамин функсияра меҷиқем переход. Дар инҷа бошад пароли телефони пешинатона мезанен, ҳамн истифода мебурдагӣ ва переключит мешавад. Шид телефони пешина. Бо метавонен намехе пеш ай проверка кардан як бор безопасни медароен, второй перейти мекунен, тамом. Уже шумо дуюм телефонда мегзарен, дуюм телефони напанав дурунаш хоб холӣ ай. Обратно омадана ёд додум хай. Бо ҳамин роҳ метавонен шумо чизои лишни хитона аз ягон бегона нигоҳ дорен вақте ягон кас телефон мепарса аз шумо. Ва имрӯза видеои мо дар бораи ҳамин мавзӯъ буд. Агар видео маъқул шуда бошад, ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед, дар комментария фикрҳои худро нависен. Боқӣ сеҳату саломат бошед. То боздид. Хайр.